ассалому алайкум тамошобинони гиромӣ, хушомадед ба канали Нарх ТВ мо. Агар видеороликҳои мо ба шумо писанд омад, пас обуна шудан ба канали мо ва лайк гузоштанро фаромӯш накунед. имрӯз мехоҳем шуморо бо нархи молу маҳсулот дар бозори ҷаҳон ошно созем. инак нархи нефт барои имрӯз санаи 20 апрел дар бозори ҷаҳонӣ баробар ба $67.71 буда, нархи он то ба имрӯз 0.98% боло рафтааст. нархи тилло бошад баробар ба $1.76 буда, нархи он то 0.4% поён омадааст. нархи 1 грамм нуқра бошад дар бозори ҷаҳонӣ баробар ба $25.91 буда, нархи он то ба имрӯз ба 0.31% боло рафтааст. нархи платина бошад дар бозори ҷаҳонӣ баробар ба $1.21 буда, нархи он то 0.12% поён омадааст. нархи 1 литр гази моеъ бошад дар бозори ҷаҳонӣ баробар ба $2.74 буда, нархи он дар имрӯз то 0.33% боло рафтааст. ҳоло мутаваҷҷеҳ бошед ба қурби асъор барои имрӯз санаи 20 апрели соли 2021. нархи $1 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико баробар аст ба 11.32 дирам. нархи 1 евро бошад баробар ба 13.61 дирам. нархи 10 рубли Русия баробар ба 1.48 дирам. нархи 100 суми Ӯзбекистон бошад баробар ба 1.7 дирам. нархи 10 соми Қирғизистон баробар ба 1.33 дирам. нархи 10 юани Чин бошад баробар ба 1.73 дирам. нархи 10 хони Афғонистон баробар ба 1.42